Дӯстони азиз, ина чӣ хеле ки дидест, ҳамин мечитара ина як бародар дина видео кардам, як гуфтум, касе мехоҳа, як мисол касалия, як чизае, ки мисол наметавона дигар ҷуда кор карда, корҳои вазбинда, корҳои нагруз карда, ина назди мо омад, ай сайт ёфт мора, ами канали Хорек 90, канали худам. Ина гирифт, мисол, ина тайёр кард, ина краскаш кардем, ина фасон шид. Ҳама хел бародаро, мо шуморо дастгирӣ мекунем, барои худтон касб метиҳем, касба ёд метиҳем, ки мисол ана инами ҳолати ҷазир буд, инами хеле меҳнат кард, азоб кашид, ина хуш рӯш кард. Ана мо кӯшиш мекунем, ки шуморо ёд диҳем, шумоам худтонда усто шавӣ, барои як чизи худтон, ки хонада месӯзад, назди ҳамсоя набиёй. Инам хел ҷазир буд, гирифтем, хел люксш кардем. Қиндайда, вақте ки як касба наметавонӣ, сарта хам мекунӣ назди ҳамсояда, безаби бадай. Барои биё, мо аз души ёдтон метиҳем, фақат раҳмат, дуо кунед ҳақмо.